салом, манзури шумост барномаи иттилоотии панорамаи ҳафта. Бино ба иттилои маркази матбуоти вазорати умури дохилии Тоҷикистон, як сокини 24-солаи пойтахт дар дуздии мошин гумонбар дониста мешавад. гуфта мешавад ки гумонбаршуда шаби 20 ва 21 марти соли равон мошини тамғаи Nexia марди 46-солаи сокини шаҳри Душанберо дуздидааст. мақомоти интизомӣ гуфтаанд ки дар ин қазия тафтишот идома дорад. дар ин бора сомонаи Авеста хабар додааст. ба гуфтаи ташаббускорон, фаъолияти таксиронҳои дорои шаҳодатномаи ронандагии ғайрирусӣ боиси хизматрасонии сатҳи поин ва номувофиқ дар Русия мешавад. ин пешниҳодро роҳбари шӯрои рушди ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҳуқуқи башарӣ назди президенти Федератсияи Россия Валерий Фадеев баён дошт. дар ин бора Спутник Тоҷикистон хабар медиҳад. дар вилояти Соғд барои дар сатҳи баланд гузаронидани даври вилоятии озмунҳои ҷумҳуриявӣ илм, фуруғи маърифат ва фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва қадршиносии ғолибон беш аз 890 000 сомонӣ ҷудо гардид. ҳамин давр моҳи сентябри имсол даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат ва моҳи октябр даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст гузаронида мешавад. дар ин бора Амид Ховар хабар додааст. 25-30 март дар шаҳри Душанбе чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳҳо баргузор мешавад. дар доираи чемпионат ҳамчунин иҷлосии Конфедератсияи велосипедронии Осиё доир мегардад. дар чорабини иштироки 428 намоянда аз 27 давлати қора дар назар аст. дар ин бора Амид Ховар хабар дод. ҳавопаймо то дучори суқут шудан зиёда аз 89 000 парвоз анҷом додааст. тӯли умумии парвозҳояш беш аз 18 000 соатро ташкил медод. ҳавопаймо дар баландии 8,9 километр парвоз мекард ва соати 14:20 диспетчерҳо пай бурданд ки он хеле паст фаромадааст. борҳо хостанд ба экипаж занг зананд, вале аз он тараф посухе дарёфт накарданд. дар ин бора Спутник Тоҷикистон хабар додааст. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев дар барномаи панорамаи ҳафта. то барномаҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр дӯстон.